дуруди худо, дӯстони азизам, дӯстоне ки аз дуру наздик ин пахши мустақими маро интизор буданд, ҳамзабононам, ҳамватанонам, ҳар рӯзатон наврӯз бигзор ки бошад. Инак пахши мустақимро сар мекунем, камтар мардум ҷамъ ояд. касоне ки мисол колоколчик мондагӣ нестед, колоколчика монед ки зудтар дарояд дар пахши мустақим бошед. камтар мардум дарояд, иншаалло сар мекунем. Ва алайкум ассалом, Сомон Сосон. як хабари муҳимро барои шумо гуфта мегзарам. ҳар як пахши мустақиме ки мешавад барои шумо як хабари муҳим ҳаст. Дар аввалаш тамошо кунед ва ба дигаронам расонед мешавад, зеро ки хабарҳои муҳима болои ҳам гуфта намешавад ва кӯшиш мекунам ҳар даме ки мисол каме роликҳои хурдтаре карда бигзорам, лекин афсус ки фурсат намешавад ва ягон чизи дигаре андармон мешавам. Инак бародарон, ман чандин маротиба ҳар яки шуморо ман гуфта будам, гуфта истодам ва хоҳам гуфт иншаалло. Лекин шумо ман намедонам ки боз ҳамон кори худро мекунед. Кадом кор аст? чандин маротиба ба ҳар яки шумо ман гуфтам ки шаҳрвандии Русия ин ягон картошка нест, пиёз нест, ягон сабзӣ нест ки дар кадом магазине бошад фурӯхта шавад ки ба ҳамон магазин дароеду ҳамон дара мисли картошкаю пиёз харед. Ҳамхелин псевдо юристо ҳастанд ки ба шумо ваъда медиҳанд ки мо ба шумо РВП карда метем, ВНЖ карда метем. Бародарон, охир на РВП карда метонед, на ВНЖ карда метонед, асос надоред, бефоида бурда 50,000 100,000 худро сарф накунед. ҳамин кор фоида надорад. ҳамин баъзеҳо назди ман мебиёяд, ман ҳамин тавсия медиҳам, бо мерам, бо ҳамин кора мекунам, боз мебиёянд мегӯянд ки пули мана гирифт чӣ кор кунам. Охир ман намедонам, одами солим ба фикрам ки ҳамин кора наметавонад. агар ҳамхелӣ ба 50,000 100,000 ҳамин РВП ё ВНЖ гирифта мешуд, агар ба фикрам ки ҳамин 2 миллион муҳоҷире ки мо дар ҳамин ҳудуди Русия дорем, ягонтаи ҳамино патент имрӯз намесупурданд, ҳама имрӯз РВП дошту ВНЖ дошт. ҳамин кор намешавад. як дӯстам занг задааст, бовар надорад, 2000 бурда додааст барои консултатсия, 2000 рубл гирифтанд, имзо мондааст, боз гуфтааст ки чи биёед ба 40,000 гуфтааст, худо 40-50,000 гуфтааст, мо ба шумо РВП карда медиҳем. ва ман гуфтам ки ҳамун договоре ки дар дасти худ доред, як бор хонед ки дар куҷои ҳамун договор навишта шудааст ки шумо ба РВП карда метаҳад ё ВНЖ карда метаҳад. дар ягон ҷо нависта намешавад. ҳамун договорҳое ки шумо мекунед, як бор хонед чӣ нависта шудааст, ҳамун перечень услуга хонед ки чӣ навишта шудааст. барои ҳамин хеле фирефта нашавед. мегӯям боз ҳамин. ҳозир рӯзҳои охир мумкин ки ҳамин сол қонун қабул кунанд, фиктивни брак проверка мешавад. аз вақташ фиктивни бракҳо проверка мешуд. дар Москав намешуд, дар дигар ҷойҳо, бисёри ҷойҳо мисол чӣ мешуд? Фиктивни брака чӣ мекарданд? проверка мекарданд бародарон, лекин дар Москав намекарданд. Анакнун ҳозир қонунӣ мегӯянд ки мо ҳамон фиктивни бракҳоя мо проверка мекунем. яку проверка ино чӣ хел аст? мегӯянд ки ҳамин мардак бо шумо зиндагӣ мекунад ё намекунад, мегӯед ки мекунад, намекунад. ҳамун зане ки гирифтед, зане ки дар даруни нохунад, ҳамун бояд ки ягон сурат нишон диҳад ки действительно мо дар ду-се ҷо сурат гирифта мемонед, наку маҷбур дар мана сурат дорем, мана оддих рафтагӣ ҳастем ё ки мо дар ҳаминҷа зиндагӣ мекунем. Лекин тавсия диҳед ки намонед ки ба хонаи шумо дароянд ё ҳаққи ҳуқуқи хонаи шумо даромаданро надоранд. то ордер надошта бошанд, надоранд. Аслан ки ин коре нест ки вайҳо даромада хонаи шумо проверка кунанд. дар баъзе мавридҳо шудагӣ буд ки хонаро медароранд, тафтиш мекунанд, мегӯянд ки либосҳои ҳамун мардака нишонте, хонаи нишонте, дар куҷо овқот мехӯрӣ, дар куҷо обозӣ мекунӣ, ҳамхеле корҳо доранд. Лекин вайҳо ҳаққи ин корро надоранд. ҳаққи ҳамин корро надоранд ки хонаи як кас дарон ки ту мардакати дар куҷо хомерӣ барои проверка шудан, ин ҳаққро надоранд. барои ҳамун сурат гирифта монед, формаҳои ҳархелакти дар ягон ҷои фасон, ҳамхеле ки яке биёяд, агар яке шавад, агар гӯяд ки шавари ман
рӯзуш кати кор мекунад, шаб дер мебиёд, саҳар кати мехезад, кор меравад. Ки мана чӣ дорад? Мана мисол мо сурат дорем, мо дар як ҷо зиндагӣ мекунем. Дар ҳамон кухни бухниҳошам ягонин бор сурат гиред вақти авқотхӯрӣ ё ҳамхеле ё ягон ден раждения қайд кунед, ки мана мисол ба қавле ки қайд карда истодагиед камера карда монад, мы сегодня отмечаем моего муженька ден рождения, гуфта ягон чи қайд карда монад, мешавад. ҳоле қонун қабул нашудааст. баъзе бачаҳои блогерҳо ҳастанд, ки баромада гап задаам, ба ман чанд кас занг зад, ки ҳамин қонун ҳаст, хеле шуд. Бародарон, блогер ин юрист не. Блогер ҳамхеле аз даҳни ину вай мешунавад, ку вақте ки худаш мафкура надорад, ҳамаям хеле каша мекунаду мепартояд. Дигар ҳамин даҳанаш ба чизе ки биёд, ҳамуна мегӯяд, ки то ки шумоя ҷалб кунаду вай пул кор кунад. Тамом, дигар ягон чизи дигар дар ин маврид наметавонад вай гуфта. Аксарият бачаҳое ки блогер ҳастанд, чи дониши ҳуқуқӣ надоранд. Ба вай гапҳои онҳо бовар накунед. ҳоле ҳамин қонун қабул мешавад. Пешниҳод шуд, ҳоле мустаҳкам ин аку забони кӯчагӣ ки гирем, ҳоле дар амал нест. Аку ҳоле даже ҳатто гуфтагӣ нестанд, ки мо чӣ хел шумоя бояд проверка кунем. ҳамхел корҳо нест. камтар ин рӯз пахши мустақимро камтара кӯтоҳак мекунем бародаро. 20 дақиқаи оянда худо насиб кунад, ман дар хидмати шумо дӯстон мешавам. марҳамат карда занг занед, рақамҳое ки дар экранҳои худ мемонед, медида истодаед. ватсапам дорам, телефонам гирон шудагӣ аст. марҳамат карда занг занед, суол диҳед, худо насиб кунад. кӯшиш мекунем, ки ба ҳамаи суолҳоятон ҷавоб диҳем. он суолҳое ки наметавонам ҷавоб дода, худо насиб кунад ҳафтаи дигар ҷавоби пурра карда метавонам, ки ба шумо ҷавоб диҳам. алло. Салом алейкум, акай Бахтовар. Ва алейкум ассалом. Акай Бахтовар, я савол доштам, ама зафрет парсола дорам. Агар ҳамиша дам бигардам, ҳами тамом бародар, гӯш кунед. саволат ман фаҳмидам. запрет доред, мебуроед, намебуроед, срокаш рафтан мегирад, срокаш тамом мешавад. саволи дигар гузаред. рафтан мегирад? бале. бародар, нақл дар кор не. ман саволо фаҳмидам, ҷавоба гирифтед. саволи дигар атед. мале, худоҳофиз. ҳафтоду ду чилу ҳашт занг занед. ҳамин 72-46 шамил 90 бошед, занг занед, ҷавоб метиҳем. ҳамада яку якбора ҷавоб дода намешавад. занг занед бародаро, вай гудогрӯӣ накунед, ман занг намезанам ҳисоб. ба ҳамаи бародароне ки салом гуфтанд, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату, тамоми саломое ки ҷавоб надодагим ҷавоб гиред. агар шумо брак кунед, мисол брак карда бошед, 2 моҳ 3 моҳ истоед, документа супуред, РВП гиред, а брак буроедам мешавад. уже тамом, ҳамун на основании РВП ВНЖ мегиред, ВНЖ ки гирифтед, як ҳама дарҳо кушода мешавад. алло. Салом алейкум, акай Бахтовар. ва алейкум ассалом. Акай, як савол дорем. хоб. як одам бачаи амакиме патент дават кард, патентша надода. мегӯянд, ки дар номат галочка мондагӣ. амура чихек нест, нима чӣ кунем акай? вай запрет дошт. намеган запрет, меган галочка дори. галочка не, вай. ҳозир бародар, ман рақамҳои шуморо нависта гирам. ман ҳозир нависта мегирам рақамҳоятона, занг мезанам, суҳбат мекунем бародар. майлаш, раҳмат кардам. вая бояд ки даводав кардан дар кор нависонавис мекунед, ягон 1 моҳ 1.5 моҳта
میگیرن. مایلش رحمت کنم که مایل زن با بزنید گپ می‌زنم. خدا نصیب کند مایلش من با شما می نویسم حالا. مایلش. الو. سلام علیکم اخوان. و علیکم السلام. اکاجون گپ کم میکنیم. همینجا یک دخترک توجه که من مسکره بلیت میفروشم. ما 5-10 تا بلیت گرفتیم به خدا بلیتاش وجود نداره. نه. مقصد همین نمیتونه شما بگین که نکنین همین کار ما نمره تلفنش داریم. مقصد گپای زدگیمون نداریم همش زبیستوش هسته. چی میگویه؟ هرچه دیگه که این پرابلم همون نیست. ایرپورت بچه ها رفتن 5-6 شده خوب بلیت وجود نداره. وای در روسیه این آدم هست کی است وای دختر کی است؟ نمیدونیم ما که وقتا. نه از کجا رفته شما بلیت گرفته؟ ما هم خیلی پلا پرستیم ما مقصد در وقت پیش میگرفتیم نرمال نبوده آغازی مقصد گرفتیم بلیت ها نیست میگنه که نگاه کنید برادر عزیز شما با پاسپورت توریکسون مراجعت کنید اونجا مخصوص نه گوش کن برادر کنسولسا نمیگویم پاسپورت دیگه کنسولسا دیگه اونجا آدمایی هستن که من تماشا دارن روزی پیششون میره خودشون میفهمن اونجا شما قبول میکنن فهمیده و با جواب بگو مقصد که ما این هیچ کنیز دیگه کیره بگیم کیره جالب کنیم مقصد حاضی من نکی برادر جان نامو چیه ما همین نامرات نوشتم میتیم ما همون آدمای پاسورد میپرتام زنگ میزنم میره شما هم 4-5 کسی هم باشه میره پیشون میشه با کم وجه گفت که 5-6 نفر فقط ما خم تو قد گرفتگیم از قوی هم مداره بخواه شما میره پیش شما گپ میزنه آخه که چی باید خیلی شد گفته ممکن که باید رئیسا ادمینی شده باشه رئیسا که ادمینی کشیدن پولتون میگردونن تمام ایرپورت آکاز همه خیلی زبخان رو برومای رئیس ادمینی میشوه با نام فامیلت گرام که خطی گم میزنه فلانی بیو عبید که میره عبید میکنی اتوش نام فامیلت نیسته عبید نمیتن یکمش دیمش میره جالب میکنی میگه برای نام فامیلت نیسته بلیتوی فالشی میره نه گپ اساس نداره خیلی کار نباید که باشد ما این نمراتون نوشتم گرفتم من زنگ میزنم انشالله با شما هم صحبت میشم بعد از پس کار میشم میبینم چند نفر شما گرفته آبشی 5 نفر داره یک تاش همونجا کراچی سراز بلیت گرفته با پارید بر رفته همونجا بلیت گرفت رفت مقصد نه که پاسپورتاشون دارن بلیتاشون دارم دمه هسته همش نام تا چی گم؟ نام مکه جهانگیر مایلا با هفته زنگ زمان که موردم زنگ زنگ نبرداشتیم انکو من اینا برداشتم اینا خیلی راکه جان بینیم بخواه هیچ که نمیدونم کی را جوابم مایلا خیلی از پس قضیه میشه اینجا یک تقوی ردنوی خودم هم خیلی گرفتم هم خیلی گردانده میتیم که پولتونا ما گفتیم اکم گفتیم کلامون بودیم 5% بگیریم 10% شب گیریم وای نه 5% گرفتن حق دارد نه 10% полностью возместить میکنن آخه نمیدونم که زنگش میزنیم میگه بردارم می نرسیمش میگه حالا از زنگ میزنم حالا افتن مالش خوب باجان خوب کلام التماس برادران ننویسید زنگ زنه لابای سلام علیکم و علیکم السلام صدای خوبه برادر الحمدلله والذین خلقین من پیش من فامیل داشتم فامیل معلیش کردم آمدم خب راستی آمدم
بعد مقصد زاکس کردیم میتونیم با اون فامیلی اینا ارвп گرفت یا که венже ному фамилияи кӯҳнатон маҳкама ولی محکمه через суд دیدم вай наметавона гирифта бародарҷон اون طریقی اگر вай изи дастатона бояд ки супоред изи даст ки насупоред мебурояд ки шумо ҳамун эшмат набудеду тошмат будед در این حالت نمیشد یکون کار کرده مثلا اگر یکون زیالی نیستونه همسر که не шумо дастари худатон бору набиёред акум кай маҳкам карда буданд шуморо 3 سال شد 3 سال شد хайр ждат кунед 5 солай вай баъди 5 сол баъд месупоред баъд документатонро мебиёред пересикат мекунед вай тамом шавад пересикат мекунед ба месупоред фаҳмиде хай умедворам ки бародарҷон фаҳмидед телефонтон мурд худоя нанависе менависе алло алло салом алейкум ва алейкум ассалом ахтини хуб бародар саломоти хуб аст ташаккур як чӣ хостам пурсима шумо ҳам патина бе ягон асони аноливро карда метавона не ба хотире ки дина шав бародарҷонро ман чӣ қапиданд милисо ин қайд суштог додан мақсад чӣ кардан гуфтанд аввал аял гуфтан регистрация база нест баъд мақсад пул сарм додан таъдилм гӯйтан пул додан сарм додан чӣ кардан ман гуфтам метавонед патина проверка кардан адашон планшет душона планшет проверка накардан гирифтани одам аз зан او آدم تلفن برداشت گفتن ایسوس پرسیدم خواهد دانیه پاسپورت های چیه پاتینا پرسید نور پاتینا گفت که پاتینا تایید دیمی марди 2022 аннулировать رو چی نگیه трудовой договор надоште не аннулировать кардем значит трудовой договор надорам мақсад аннулировать некунам бале патина мама деми ноябр гуфтам мақсад да планшетишон проверка накардан вообще не вай ё патента проверка карда одамои кӯча наметонанд вай ҳамун фмс-да занг мезанам фмс мегӯяд аннулировать чӣ дагае мега набоша и қадар одамо бе трудовой договор кор мекунанд ҳамаша ози майда ози камтарак вазъияти худшон танг аст аз вазъияти танг берун бурон ҳаматон аннулировать мекунам мепартон шумо да вақт додан ки 2 моҳда ҳамаша шумо договор кунед трудовой договор ҳамаша бандед ҳеҷ кас аҳамият надорад мақсад бародарҷон қариб ҳаматона майда ман шумоя гуфта будам ки аз 1 март сар карда исупас дигар аннулировать кардана сар мекунам бо проверка кунед бо ягон ҷои дигар равед проверка кунед мақсад як одам регистрация мекунам одам доима одам да занг задам гуфт соати паспорта патина почта пеш бигирем фиртонен ман гета фиртонам ӯ мега ки аннулировать кардаги нестан мега ман мега чӣ кардам проверка кардан аннулировать кардаги нестан мега хай значит дурӯғ гуфтаи барои пулканӣ трудовой договор агар накунам чӣ кар бояд бикунам чия барам ҷое кор кунед ки шумо трудовой договор кардат ё ишал агар ки трудовой договор накунад аннулировать карданашон мумкин ая бале майлаш хоб майли бародар ташаккур бародарон ҷиддӣ гиред камтарак ҳаматон трудовой договор кунед ки
патентҳои аннулировать карда истоданд. Як фармо мешавад, як аксаритонро мегиранд, аннулировать мекунанд, мепартонанд. мубориз қазияи устодро пурсидааст, чӣ шуд? Қазияи устод ҳичи нашудааст, вале давом дорад. рӯзҳои наздик бояд ки суд шавад, суди дигар бо як суди дигар шавад, метавонанд ки илова кунанд. нанависед, занг занед, занг 9650 занг занед, накун мешавад. гудок роҳӣ накунед, занг занед, гудок раво накунед. 9650 занг занед, ман ба зангатон ҷавоб мегӯм. ё дар WhatsApp занг занед, ҳамин номерое ки занг зада истодаед, WhatsApp дорад, занг занед ба ҳазур. ман нафаҳмидам программист трудовой договор дар вақти рафтан дар дасти мо бошад. ман саволро нафаҳмидам. манзуратон чӣ буд? Нафаҳмидам. трудовой договор дар даст буданатон шарт нест. трудовой договор бояд ки дар базаи МВД бошад. дар базаи МВД трудовой договори шумо бошад. телефон чӣ гапе шуд? Занга дигар қабулам накарда истода чӣ? али Сатторов як саволи хуб доданд. ва алайкум ассалом. Гуфтанд ки коргар бояд ки дар база монад ё корфармоде? Бояд ки корфармоде дар база дарорад. Ин вазифаи ӯ аст. вазифадор аст ки ӯ шуморо ба кор гирифтагӣ аст, ӯ ба шумо ҷавоб медиҳад. зеро ки агар ООО дошта бошад, трудовой договор шумо надошта бошед, дар вақти тафтиш шумо ба дасти прокуратура ғалтед, вай ҳамон кордеҳро аз 400 000 сар карда барои як одам ҷарима мебанданд. агар ИП дошта бошад, агар ИП аз 200 000 сар карда ҷарима мебанданд. барои он вай вазифадор аст. ҳамн қонунам худаш ҳаминта фикр кунед ки шумо 5000 штрафи вай 400 000. Ки бояд ки ин кора кунад? ӯ бояд ки ҳатман кора кунад. обод бошед. бародаро, фикр мекунам ки имрӯза пахши мустақимро камтар кӯтоҳ гирифтем, камтар кӯтоҳ мекунем, зеро ки як бародар соати 9 ман ваъда додагӣ будам, бояд ки назди ӯ равам, як вохӯрӣ дорам. худо насиб карда бошад, боз рӯзи ҷумъа соатҳои 8 ё пас аз соати 8 дар ҳамин вақту соатҳо бо шумо ман вомехӯрам ва ба суолҳои ҳуқуқии шумо ҷавоб хоҳам гуфт.
باقی در امان خدا باشید. در حق ما و در حق استاد زادمان دعا را فراموش نکنید.